салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 6 ноябр тақдим мекунем. дар Тоҷикистон рӯзи 6 ноябр иди Конститутсия ва ё 21-умин солгарди қабули қонуни асосии ин кишвар таҷлил шуд. қонуни асосии Тоҷикистони соҳибистиқлол соли 1994 дар айни ҷанги шаҳрвандӣ қабул шудааст. имрӯз дар саросари кишвар ид ва як рӯзи ғайрикорӣ буд. эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар як паёми телевизионӣ мардуми кишварро ба ин муносибат табрик гуфта аз 6 ноябри соли 1994 ба унвони рӯзи таърихӣ ёд ва қабули нахустин конститутсияи давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистонро рӯйдоди муҳими сиёсӣ хонд. сарқонуни Тоҷикистон ин кишварро ба унвони як давлати ҳуқуқбунёду демократӣ ва дунявӣ муаррифӣ мекунад. принсипҳое ки аз назари мухолифон ва фаъолони ҳуқуқи башар на ҳамеша риоя мешавад. сафорати амрико дар Душанбе ба нирӯҳои поздори сулҳи вазорати дифои Тоҷикистон ба маблағи $1 миллион кумак ироа кард. ин кумак аз 5 мошини навъи нави ҷип ва як синфхонаи муҷаҳҳази таълимӣ иборат аст. маросими супурдани ин кумакҳо бо ширкати мақомоти вазорати дифоъ ва масъулини сафорати амрико дар Тоҷикистон баргузор шуд. иёлоти муттаҳидаи амрико кӯшиши иштироки Тоҷикистон дар нирӯҳои посдори сулҳи созмони милали муттаҳидро пуштибонӣ намуда умед дорад ки ин талош пешрафт хоҳад кард. сафорати амрико мегӯяд дар 6 соли охир ба вазорати дифои Тоҷикистон ба маблағи $6.5 миллион кӯмак кардааст. моҳи июли имсол сафорат ба марзбонон, гурӯҳи амон ва ҳам оҷонсии зидди маводи мухаддир 87 худравии ҳозирзамоне тақдим кард, ки барои кор дар манотиқи кӯҳии душворгузар пешбинӣ шудааст. мақомоти Тоҷикистон рӯзи 6 ноябр дар бораи натиҷаҳои рейде хабар доданд, ки бо боздошти беш аз 600 тифли коргари хиёбонӣ анҷомидааст. ин рейд, ки аз ҷониби вазорати умури дохила барпо шуд, маълум кардааст, ки садҳо кӯдак дар кӯчаву бозорҳои кишвар бо талбандагӣ ва ҳам корҳои дигар рӯзро шаб мекунанд ва дар бисёр ҳолатҳо таъминкунандаи асосии оилаҳои худ мебошанд. ваъди мушаххас шудани ҳуввият ва ҳам волидони ин атфол кӯдакон ба оилаҳо баргаштанд, вале баъзе волидон аз рӯи қонуни масъулияти падару модар ҷаримабандӣ шуданд. атфоли ятиму бесарпаноҳ ба тарбияи ятимхонаву интернатҳо мегузаранд. дар Душанбе барои нахустин бор дарси омӯзгори ҳунари тиҷорат Брайан Трейсӣ баргузор шуд, ки 600 нафар соҳибкорону фаъолони соҳаи бизнесу тиҷоратро гирди ҳам овард. дар як тренинги якрӯза, ки дар кохи наврӯз рӯзи 5 ноябр ташкил шуд, роҳҳои дастёбӣ ба муваффақият, мақсадгузорӣ дар зиндагиву кор, ба даст овардани даромади ҳангуфт ва ҳатто роҳҳои миллионер шудан баррасӣ шуд. барои шунидани машваратҳои нодири Трейсӣ ҳар як ширкатдор ҳадди ақал $150 маблағ дода ба толор роҳ ёфт. дар ҳамин ҳол баъзе аз соҳибкорон мегӯянд, ки бо вуҷуди илҳомбахш будани дарсҳои тиҷорати омӯзгори амрикоӣ, воқеияти кори соҳибкорон дар Тоҷикистон дигар аст. онҳо аз вуҷуди мушкилоти коррупсия, девонсолорӣ ва молиёти гарон шикоят мекунанд, ки пеши роҳи рушди тиҷорату бизнесро мегирад. вале Брайан Трейсӣ мегӯяд, машваратҳои ӯ ин воқеиятҳоро сарфи назар намекунад. инҷо қоидаи 80-20 амал мекунад. 20% ҳолату амалҳоро намешавад назорат кард, вале 80%ро ҳамеша мешавад назорат ва ба манфиати худ истифода кард. ман ба 74 кишвар сафар доштам. қоидаву принсипҳои тиҷорат як аст. дар шаҳри Қурғонтеппа рӯзи 5 ноябр ҷашни калони арӯсиву хатнасури доир шуд, ки дар як рӯз даҳҳо хонаводаро шод кард. маъракае ба ифтихори соли оила, ки бо ташаббуси мақомоти хатлон ташкил шуд, навхонадоронро аз манотиқи мухталифи ҷумҳурӣ аз ҷумла аз Суғду Бадахшон ҳам ба ҳам овард. дар ин рӯз барои 20 ҷуфти нав ҷашни умумии арӯсӣ ва барои беш аз 20 писарбача хатнасур ташкил шуд. қабл аз ин мақомот дар як майдони идонаи ҷашни рақсу анъанаҳои миллӣ барпо карданд. барои дарёфти ахбору видеои бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.